аввалин бозии дӯстонаи байналмилалӣ барои дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар пойтахти кишварамон бо яке аз дастаҳои пурқуввати сайёра ноиб қаҳрамони Аврупо дар соли 2022 Русия ки ҳамин ҳоло дар феҳристи тимҳои ҷаҳон мақоми сеюмро ишғол мекунад барпо гашт. Ин вохӯрӣ баъди баромади бо муваффақонаи дастаи якачини Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2022 фурсати хубе барои дар сатҳи баланд нигоҳ доштани бозии даста ба шумор меравад. Гузашта аз ин имкони беҳтарин барои ҳар як бозингари дастаи миллии Тоҷикистон дар муқобили ин дастаи пурқувват аст. Инро ҳатто сармураббии дастаи Русия Константин Маевский дар поёни бозӣ қайд кард. Маҳз ин гуна рақобатҳо роҳи бозингарони моро барои даъват шудан ба дастаҳои беҳтарини Русия беҳтар хоҳад кард, зеро рақобати дӯстона яку якбора дар ду шабакаи бонуфузи телевизионии Русия Матч ТВ ва Матч Игра пахш шуд. Вохӯриро бозингарони мо чандон хуб шурӯъ накарданд. Чанд сабаб метавонад дар оғози рақобат ба бозии шогирдони Пайра Воҳидов таъсир расонида бошад. Эҳсосоти воло дар назди мухлисони зиёд ва рақобати рӯбарӯ бо яке аз абарқудратҳои футзали ҷаҳон. Якачини футзали Россия дар дақиқаҳои дуюм ва ҳафтум бо голҳои Анар Асадов ва Сергей Денисов ба пеш баромаданд. Чунин менамуд ки ҷараёни бозӣ барои онҳо осонтар мешавад, аммо масъулияти мизбониро футзалбозони кишвар дарк намуда баъди натиҷаи 2-0 Идрис Ёров ва Бахтиёр Солиёв дар 2 дақиқа ҳисобро баробар карданд. Анбӯҳи зиёди мухлисон дар қасри теннис ва маҷмӯаи обии варзиши пойтахт ки бештар аз 2700 нафарро дар бар мегирифт ба рӯҳияи бозингарон бетаъсир набуд. Дар поёни қисми аввал бори нахуст дастпарварони Пайра Воҳидов бо голи Дилшод Саломов ба пеш баромаданд, аммо дар зудтарин фурсат Янар Асадов голандози асосии Русия натиҷаро 3-3 кард. Бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд. Нимаи дуюми рақобат куллан ба тарзи дигар сурат гирифт. яке аз беҳтарин бозингарони дастаи мо Файзалӣ Сардоров аз зарбаи пеналти ҳисобро 4-3 кард ва миллипӯшони моро ба пеш баровард. бо гузораи 1 дақиқа аз голи Сардоров боз ҳам меҳмонон бо голи Артём Ниязов баробариро дар ҳисоб таъмин карданд. Лидери асосии мунтахаби футзали меҳан Файзалӣ Сардоров 2 дафъа пайҳам ва танҳо дар дақиқаи 28-ум дарвозабони рақибро маҷбур кард то тӯбро аз даруни дарвозааш гирад. Шогирдони Константин Маевский ҳам кӯшиши ба бозӣ баргаштанро карданд. Зуру тавони бачаҳои мо дар поёни рақобат боиси таҳсину офарин буд ки боз 4 голи дигар заданд. муаллифи зарбаҳои нишонрас Файзалӣ Сардоров, Бахтиёр Солиёв, Идрис Ёров ва Дилшод Саломов шуданд. Дар ҳайати дастаи мо Сардоров ба задани 4 гол даст ёфт ва ба исмаш покеро сабт кард. Идрис Ёров, Дилшод Саломов ва Бахтиёр Солиёв муаллифи дубл шуданд. Рӯсон тавассути ҳунарнамои Янар Асадов 3 маротибаи дигар гол заданд, вале ба натиҷаи бозӣ таъсире расонида натавонистанд. Бозингари муваффақ ва хафнок барои тими мо аз дастаи ҳариф Янар Асадов буд ки 5 маротиба дарвозаи Фирӯз Бегмуродовро рахна сохт. Бо ҳамин ҳисоби 10-7 рақобати нахусти дӯстона ба анҷом расид. Тими миллии футзали Тоҷикистон ба дарвозаи мунтахаби Русия 10 гол зад, ки ин дар таърихи футзали ин кишвар бесобиқа аст. Ба дарвозаи якачини футзали Россия аз ҳама голи зиёд, он ҳам 7 гол мунтахаби Бразилия дар чемпионати ҷаҳони соли 2008 зада буд. бозии дуюми дӯстонаи тимҳои миллии Тоҷикистон ва Россия имрӯз соати 8 ба вақти душанбе доир мегардад. Инчунин мухлисону ҳаводорони футзали меҳан ин бозиро низ метавонанд тариқи телевизиони варзиш мустақиман тамошо кунанд. Ҳисоб 10-7. Шояд қабл аз шурӯи ин бозӣ касе интизор набуд ин ҳисобро. 10-7 сыграли для болельщиков. Для болельщиков это очень хороший счет, а для команд это не очень счет. То есть пропустили очень много голов. Поздравляю Таджикистан с победой. Очень много нельзя так пропускать. Будем работать над ошибками. То есть очень тяжело проигрывать, когда одеваешь сборную России футболку. дар шаҳри душанбеи кишвари азизамон 2 сол пештар аз иқомат афрохта буд.